мо хурсанд ҳастем ки аз соли 2019 тафтишот кам мешудааст. ба лавзи чиз мо ғам медоданд, ҳар мақомот омада ҳар хел ҳуҷҷатҳо пурсон мешуданду ҳар хел чизҳо мо дархост мекарданд. дар як моҳ ҳамин пазарка ду бор меомадад. ба ғайр аз пажарка бо чӣ чизо тафтиш бо хай Тоҷикистонда хай проверка прокуратура ино меомаданд? ғам медоданд. тафтишотҳо вақте ки мо дар халалашем чӣ ки савдомон моро набошад сус бошад аз мо бисёр ҳуҷҷат мепурсанд. хай мо мекунем ба қадри имкон ҳуҷҷатҳомо тайёр мешад ку бо вақте ки тайёр карда наметавонӣ. тафтиш дар кора бе тафтишам намешавад. соҳибкорие ҳаст ки надоранд документ. мисол документ хуб вақте ки давлат ки спориди мисол маблағ шад дили пур қати кору мекунӣ. ба ҳар баҳона меоянд. хайвон боло мешавад сухан вақте ки ҷаноби олӣ ин суханро карда бошад хубтар мешавад барои соҳибкорон. хеле ба фикрам хуб мешавад баъди паёма тамошо кардан. шояд аку дигар баъди январӣ дигар мақомотҳо омада аймо ҳуҷҷатҳо ёки дигар хеле документҳо пурсон нашаванд. тафтишот кам бошад барои мо беҳбудӣ бисёр мешавад. хай мо фақат дар фикри як ваяш мешавем, мақсад налогда мешавем, бо дигар фикрошда намешавем. хай бовар дорам ки аз соли нав ба фармони президент дигар намебием.